Ба номи Худованди ҷону хирад. Дуруди гарму ҷӯшони моро бипазиред, ҳамзабонони ҳамзамони дуру наздик, ҳаводорони каломи ноби форсии дарии тоҷикӣ. Акнун омадем ба гуфтори 64-уми шоҳномаи безаволи ҳаким Абулқосим Фирдавсӣ. Достони рафтани Зол ва Расулӣ назди Манучеҳр. Нависандаро пеш биншонданд, зи ҳар дар фаровон сухан ронданд. Саринома кард офарини Худой, куҷо буду бошад ҳамеша ба ҷой. Аз ӯй аст неку баду ҳасту нест, ҳама бандагонем, эзад якест. Ҳар он чиз ки ӯ хост андар бариш, бар он аст чархи равонро равиш. Худованди кайвону хуршеду моҳ, аз ӯ офарин бар Манучеҳр шоҳ. Бар азм андарун заҳри тарёксӯз, ба базм андарун моҳи гети фурӯз. Гирояндагирзу кушоянда шаҳр, зи шодӣ ба ҳар кас расонанда баҳр. Кашанда дурафши Фаридун ба ҷанг, кушанда сарафрози ҷанги паланг. Зи захми дабуси ту кӯҳи баланд, шавад хоки наъли сарафшон саманд. Ҳамон аз дили поку покизакеш, ба обишхӯр ори ҳаме гургу меш. Яке бандаам ман расида ба ҷой, ба дубора 60 андар оварда пой. Ҳаме гарди кофур гирад сарам, чунин доду хуршеду моҳ афсарам. Бибастам миёни яли бандавор, або ҷодувон сохтам корузор. Инон печу гурдафкану гурздор, чу ман кас набинад ба гетӣ савор. Бишуд обу гурдони Мозандарон, чу ман даст бурдам ба гурзи гарон. Зи ман гар набудӣ ба гетӣ нишон, бароварда гардан зи гарданкашон. Чунон аждаҳо ку зи руди Кашаф, бурун омаду кард гетӣ чу каф. Замин шаҳр то шаҳр болои ӯ, ҳамон кӯҳу то кӯҳ паҳнои ӯ. Ҷаҳонро аз ӯ буд дил пурҳарос, ҳаме доштанди шабу рӯзу пос. Ҳаво пок карда зи паррандагон, ҳамон рӯи гетӣ зи даррандагон. Зи таффаш ҳаме пурра каргас бисӯхт, замин зери заҳраш ҳаме барфурӯхт. Наҳанги дижам баркашидӣ зи об, ҳамон аз ҳаво тезпаррон уқоб. Замин гашт бемардуму чорупой, ҷаҳоне мар ӯро супурданд ҷой. Чу дидам ки андар ҷаҳон кас набуд, ки бо ӯ ҳаме даст ёраст суд. Ба зӯрӣ ҷаҳондору яздони пок, биафкандам аз дил ҳама тарсу бок. Миёнро бубастам ба номи баланд, нишастам бар он пилу пайкар саманд. Ба зин андарун гурзаи говсар, ба бозу камону ба гардан сипар. Бирафтам басони наҳанги дижам, маро тез чангу варо тез дам. Маро карду падруду ҳар кас ки дид, ки бар аждаҳо гурз хоҳам кашид. Расидамш, дидам чу кӯҳи баланд, кашон мӯи сар бар замин чун каманд. Забонаш басони дарахти сиёҳ, зафар боз карда фиканда ба роҳ. Чу ду обгираш пур аз хун ду чашм, маро диду ғӯриду омад ба хашм. Гумон чунон бурдам эй шаҳриёр, ки дорам магар оташ андар канор. Ҷаҳон пеши чашмам чу дарё намуд, ба абри сиёҳ бар шуда тира дуд. Зи бонгаш биларзид рӯи замин, зи заҳраш замин шуд чу дарёи Чин. Бар ӯ барзадам бонг монанди шер, чунон чун бувад кори марди далер. Яке тира алмос пайкон хаданг, ба чарх андарун рондам бедиранг. Ба сӯи зафар кардам он тир ром, бадон то бидӯзам забонаш ба ком. Чу шуд духта як карон аз даҳонш, бимонд аз шигифтӣ ба берун забонш. Ҳам андар замон дигаре ҳамчунон, задам бар даҳонаш бипечид аз он. Се дигар задам бар миён зафарш, баромад ҳаме ҷӯши хунаш аз ҷигарш. Чу танг андар овард бо ман замин, бароҳехтам он говсар гурзи кин. Ба нерӯи яздони кайҳон худой, барангехтам пилтанро зи ҷой. Задам бар сараш гурзаи говчеҳр, бар ӯ кӯҳ борид гуфти сипеҳр. Шикастам сараш чун сари жандапил, фурӯ рехт зу заҳр чун рӯди Нил. Ба захме чунон шуд, ки дигар нахост, зи мағзаш замин гашт бо кӯҳ рост. Кашафруд чун рӯди Зардоб шуд, замин ҷои оромишу хоб шуд. Ҳаме кӯҳсорон пур аз марду зан, ҳаме офарин хонданди ба ман. Ҷаҳоне бар он ҷанг назора буд, ки он аждаҳо сахт патёра буд. Маро соми як захм аз он хонаданд, ҷаҳоне ба ман гавҳар афшониданд. Ҷуз ӯ бозгаштам тани равшанам, бараҳна шуд аз номавар ҷавшанам. Фурӯ рехт аз бора бар густувон, ваз он заҳр буд чанд гоҳам зиён. Бар он буму то солиён бар набуд, ҷуз аз сӯхта хору ховар набуд. Гар аз ҷанги девон бигӯямат боз, зи гуфтори он нома гардад дароз. Чунон ҷуз он ҳарчи будим рой, сарон ро сар овардаме зери пой. Куҷо ман чамонидаме боду пой, бипардохтӣ шери дарранда ҷой. Кунун чанд сол аст то пушти зин, маро тахтгоҳ асту аспам замин. Ҳама гургсорону мозандарон ба ту рост кардам ба гурзи гарон. Накардам замоне бару буму ёд, туро хостам низ пирӯзу шод. Кунун ин барафрохта ёли ман, ҳамон захм кӯбанда кӯполи ман. Бадон сон ки буда намонад ҳаме, бару гирдгоҳам ҳамонад ҳаме. Камандам биандохта аз даст шаст, замона маро божгуна бубаст. Супурдем навбат кунун золро, ки шояд камарбанду кӯполро. Чу ман кардам, ӯ душманон кам кунад, ҳунарҳои ӯ дил хуррам кунад. Яке орзу дорад андар ниҳон, биёяд бихоҳад зи шоҳи ҷаҳон. Яке орзу ком ба яздон накӯст, куҷо некӯӣ зери паймони ӯст. Накардем бо рои шоҳи бузург, ки банда набояд ки бошад сутург. Ҳамоно ки бо золу паймони ман شنیدست شاه جهانبان من، که با او بکردم میان گروه، چو باز آوریدم ز البرز کوه. که از رای او سر نپیچم به هیچ، بدین آرزو کرد ز من بسیچ. به پیش من آمد پر از خون و خاک، همی آمدش ز استخوان چاک چاک. مرا گفت بردار آمل کنی، سزاتر که آهنگ کابل کنی. چو پرورده مرغ باشد به کوه، فکنده بدور از میان گروه. چنان ماه بیند به کابلستان، چو سروی سهی بر سرش گلستان. چو دیوانه باشد نباشد شگفت، از او شاه را کی نباید گریفت. کنون رنج و مهرش به جای رسید، که بخشایش آرد هر آنکش بدید. ز بس درد کو خورد بر بی گناه، چنان رفت پیمان که بشنید شاه. گسی کردمش با دلی مستمند، چو آید به نزدیک تختی بلند. همان کن که با مهتری درخورد، تو را خود نیاموخت و باید خرد. به گیتی مرا خود همین است و بس، چو اندوه گوار و چه فریاد رس. ز سام نریمان به شاه جهان، هزار آفرین باد و هم بر مهان. چو نامه نبشتند و شد رای راست، ستود زود دستان و بر پای خاست. بیامد بزین اندر آورد پای، برآمد خروشیدن کر پای. برفتند و گردان ابا او به راه، دمان و دنان روی سوی تختگاه. چو شد زال فرخ ز کابلستان، ببد سام یک زخم در گلستان.